Башар гашт. Зеро Худованди Раббулиззат ин чароғи тобонро ба хотири сироти мустақими бандагон равона кард. Ҳабиби Худо саллаллоҳу алайҳи васаллам паёмбари баширу назир буданд. Паёмбаре буданд, ки ҳама ашё ва ҳама ҳайвону ҳама чизи ҷондори дунё ба ӯ салавот мефиристоданд. Рӯзе Расули Худо саллаллоҳу алайҳи васаллам ҳамроҳи ёронаш роҳ пеш гирифт ҷониби тамошои биёбонӣ. Аз дур чашми мубораки паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам ба як ҳайвоне афтод. Замони Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам маҷроҳи сафари хешро ба ӯ наздик мекард. Ёронаш гуфтанд: ё Расулаллоҳ, чаро роҳи сафарро тағйир додӣ? Гуфт: ман мехоҳам аз ҳоли он ҳайвоне, ки моро назора дорад, бо хабар шавам. Замони ҳабиби Худо саллаллоҳу алайҳи васаллам ба назди ӯ расид ва дид, ки як ҳайвоне ба мисли оҳу дидори Расулуллоҳ тамошо дорад, аммо ашк мерезад. Ҳабиби Худо саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфт: чаро дар ин ҷо истодаӣ ва маконе намеравӣ? Гуфт: ё Расулаллоҳ, ман як модар оҳу ҳастам, ба хотири ризқи фарзандон ба ин саҳро омадам ва дар қабхони ин маҷуси, ин номард дар мондаам. Ман инро мегӯям, ки манро раҳо кун то биравам, фарзандони хурдсоле дорам, онҳоро шир бидиҳам, гашта меоям, ҷони ман қурбони ту, аммо боварам намекунад. Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам он яҳудиро ба назди худ даъват кард ва гуфт: чаро сухани инро бовар намекунӣ? Гуфт: ту кӣ ҳастӣ? Гуфт: ман Муҳаммад ҳастам. Он яҳудӣ, ки ба Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам имон надошт ва душманӣ дошт, гуфт: оё ту девона шудӣ, ки барои як оҳу ба назди ман омадӣ? Ҳабиби Худо саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфт: инро раҳо кун то ба назди фарзандонаш биравад, онҳоро ғизо бидиҳад, шир бидиҳад ва соате байни ҳамдигар бимонем. Агар наомад, ҷони ман қурбони ту. Ёрони Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам аз ин мардонагии Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам гиря мекарданд. Яҳудӣ хурсанд шуд, дасту пои оҳуро раҳо кард ва ӯ давон шуд назди фарзандон ва Расулуллоҳ дар назди ӯ бимонд. Оҳу замоне ба назди фарзандонаш омад, ки онҳо интизори модар буданд ва гуфтанд: эй модар, чаро саросемаӣ? Ҳар рӯз меомадӣ, бо як меҳрубонӣ, бо як оромӣ моро шир медодӣ, имрӯз чӣ гуна саросима ҳастӣ? Гуфт: эй фарзандонам, ман дар қабхони яҳудие дармондам. Гуфтам: кӣ туро раҳо кард? Гуфт: паёмбари баширу назир Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи. Фарзандон гуфтанд: оё ту аз Худои Муҳаммад натарсидӣ, ки ӯро дар яҳудӣ бадбахт дар гарав мондӣ? Эй модар, замоне ки ту ба назди мо намоён шудӣ, Аллоҳи Муҳаммад моро сер кард. Ма эҳтиёҷ ба шири писони ту надорем. Бирав, ки яҳуди Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам ин паёмбари баширу назира озор надиҳад. Оҳу давон шуд ба назди ҳабиби меҳрубон. Замоне ки аз дур намоён шуд, яҳудӣ аз ҳуш рафт, худро ба замин партофт. Ёрони ӯро бардоштанд, об мезаданд. Вақте ки ба ҳуш омад, гуфт: ё Муҳаммад, дини ту барҳақ будааст. Ин ҳақиқати дини ҳоли туст, ки ин ҳайвон туро гӯш мекунад. Чунин Муҳаммад буд, чунин паёмбари баширу назир буд. Эй маҳбубони Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам, мо дар қалбамон аз муҳаббати мол, аз муҳаббати дунё, аз муҳаббати зану фарзанд муҳаббати Расулуллоҳ ҷо кунем. Зеро рӯзи қиёмат шафоатгари ин уммати гумроҳ аст, шафоатгари гунаҳгорон аст, шафоатгари уммати муҳиббон аст. Вассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ. مطیع نفس شیطانی چه حاصل بود قدری تو.